ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. Имрӯз дар барнома сарфакоронҳои истифода бурдани нерӯи барқ кафили таъмини аҳолӣ бо барқ. Истифода аз таҷҳизоти каммасраф нерӯи барқро то 5 маротиба коҳиш медиҳад. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, муаррифгари истеъдодҳои нав дар соҳаи санъат. шудгори замин ҳангоми ях будани хок манфиатбор аст. тавсияи мутахассис. шарҳи пурраи хабарҳо. Сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтӣ ҳаққи истифодаи он нишонаи маданият ва масъулияти баланди шаҳрвандӣ ҳар як сокини мамлакат буда, кори муназзами шабакаҳои барқӣ ба он вобаста аст. мувофиқи таҳлилҳо, истифода аз таҷҳизоти каммасрафи барқӣ имкон медиҳад ки нерӯи барқ то андозае сарфа гардад. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи Манучери Сулаймон. барои сарфаи нерӯи барқ дар давраи зимистон бояд ҳар шаҳрванди мамлакат маърифати баланд дошта бошад, зеро сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ имконият фароҳам месозад ки ҳамеша хонаҳои мо бо барқ таъмин ва корхонаҳои саноатӣ низ доимо фаъолият намоянд. натиҷаи таҳлилҳо ва корҳои фаҳмондадиҳии гурӯҳҳои корӣ нишон медиҳад ки ҳоло ҳам идея аз шаҳрвандон дар хонаҳои истиқоматӣ ва марказҳои хизматрасонӣ аз таҷҳизоти таъминкунандаи гармӣ ки нерӯи барқро зиёд масраф менамояд истифода менамоянд. дар ҳолате ки мо нерӯи барқро сарфакорона истифода намебарем, таҷҳизоти худсозро бисёр истифода мебарем, зеризгоҳҳои трансформаторӣ, хатҳои интиқоли барқ ба садама дучор мешаванд. агар мо ҳисси баланди миллӣ ғамхор ба ҳами ватану ба ҳами миллат бошем, нерӯи барқро бояд сарфакорона истифода бурдан дорад. бо афзоиши ёфтани шумораи аҳолӣ сол ба сол талабот ба қувваи барқ зиёд мегардад. аз ин рӯ сарфакорона истифода бурдани он аз ҳар як шаҳрванд масъулияти баландро талаб менамояд то ҳар як киловатт нерӯи барқ мақсаднок истифода гардад. яке аз роҳҳои сарфаи нерӯи барқ ин марҳила ба марҳила пайваст гардидани бинову иншооти шаҳри Душанбе бо системаи ягонаи гармидиҳӣ мебошад ки ин тадбир натиҷаи дилхоҳро ба бор овардааст. вақте ки дар хонаҳои баландошона, корхонаҳо, мактабҳо, муассисаҳои тандурустӣ ва дигар корхонаҳо ки системаи оби гармидиҳиро истифода мебаранд, дар ҳақиқатан дар ин ҷо кам истифода бурдани асбобҳои худсоз ба назар мерасад ва нерӯи барқ ҳам сарфа мегардад. насби таҷҳизоти каммасрафи барқӣ, истифодаи лампаҳои каммасраф, гузаштан ба истифодаи хизматрасонии ягонаи гармидиҳӣ, даст кашидан аз масрафи беҳудаи барқ ва назорати пайвастаи таҷҳизоти барқӣ аз чанд ҷониб манфиатовар хоҳад буд. ғайри мақсаднок истифода кардани нерӯи барқ ва талафоти он зарар ба буҷаи давлат ва ҳар хонадон аст. Манучери Сулаймон, Убайдуллои Сайвалӣ, Ахбор. дар ноҳияи Тоҷикобод ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони 77 иншооти таъиноти гуногун пешбинӣ шудааст. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи Тоҷикобод. бо шарофати истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои охир дар маркази маъмурии ноҳияи Тоҷикобод даҳҳо бинои маъмурии ташкилоту идора, муассисаҳои таълимию тандурустӣ, варзишгоҳи замонавӣ, асфалтпӯш ва чароғон намудани кӯчаҳои марказӣ ва дигар иншооти таъиноти гуногун сохта ба истифода дода шудааст. дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Қалъаи Лабиоб ки маркази маъмурии ноҳияи Тоҷикобод ба шумор меравад, бунёду аз навсозӣ даҳҳо иншооти хурду бузург пешбинӣ шуда, то ҳамин давраи соли ҷорӣ бо анҷоми корҳои сохтмонӣ бештари иншоот ба истифода дода шуданд. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони 65 иншоот гуногун пешбинӣ шуда буд. то ҳамин давраи соли равон аз ин шумора 24 иншоот ба истифода дода шудааст. дар 41 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома доранд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Қалъаи Лабиоб соли гузашта сохтмони бинои дуошонаи Кохи фарҳанг оғоз гардида буд, зеро кормандони соҳаи фарҳанг ба чунин бинои замонавӣ солҳо боз эҳтиёҷ доштанд
تو همین دوره سال جاری کارهای ساختمانی در دو آشیانه بنای فرهنگی در عرفه انجامیابی قرار داشته. انشاءات از روی نقشه پیشبینی شده فرمایشگر در مهلت معین شده به استفاده داده می شود. بنیاد باغ فرهنگی در پرتو برنامه رشد اجتماعی و اقتصادی ناحیه تاجیک‌آباد از حساب مبلغ‌های محلی مرحله به مرحله بنیاد شده ایستاده است. چون که سالها باز در مرکز معموری ناحیه چنین باغ فرهنگی برای استراحت و فراغت اهالی موجود نبود. این است که با بنیاد انشاءات زمانوی از روی لایحه یک قطار کارهای آبادانی انجام داده می شود تا این مکان به مرکز فراغتی و استراحتی تبدیل داده شود. در دیگر انشاءات بنیاد شونده حدود دهات ناحیه تاجیک‌آباد کارهای ساختمانی ادامه داشته. بناکاران جد و جهد دارند تا جشن 30 سالگی استقلال دولتی کشوری عزیزمان بناهای مؤسسه تعلیمی، تندرستی، فرهنگی و دیگر کارخانه‌های خرد استحصالی را مرحله به مرحله به استفاده دهند. ایدگل محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از ناحیه تاجیک‌آباد. идома барномаи тилотии ахбор. соли равон озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман аз моҳҳои июн-июл оғоз гардида дар он хонандагон ва донишҷӯёни муассисаҳои таълимӣ, санъату фарҳанг, маориф, сарояндагон, навозандагон, ҳунармандон, аъзои ансамблҳои тарона ва рақс, фолклорӣ, сарояндаҳои санъатдӯст, ансамблҳои оилавӣ, шахсӣ ва истеъдодҳое ки алоҳида фаъолият менамоянд иштирок доштанд. ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳанд. соли дуюм аст ки озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ҷиҳати сазовор ва бошукӯҳ истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъату ҳунар ва густаришу рушди минбаъдаи фарҳангу мусиқӣ дар мамлакат гузаронида шуд. каримҷон ҳасанов, донишҷӯи бахши сеюми консерваторияи миллии тоҷикистон ва иштирокчии озмуни мазкур буда, аз рӯи номинатсияи навозандаи анъанавӣ оҳангҳои тозаэҷоди худро бо маҳорати саҳнавии баланд пешниҳод карда сазовори ҷои аввал гардид. рӯзе ки мо дар озмун оҳанг бо номи рози сосо иҷро кардем бо ҳайати гурӯҳ ва ин оҳанги моро аъзои ҳакамон хуб баҳогузорӣ карданд. дар даври сеюм, дар даври аввал оҳанг фарёди дилҳо ки эҷод аз худи банда буд, дар даври дуюм бошад оҳанг аз устод умар темуров буд, таскини дил, ва дар даври сеюм бо устодон ҳамкорӣ доштем ва устодон моро дастгирӣ карданд, ба мо оҳанге такмил доданд бо номи рози сосо ки ҳар созе ки дар он ҷо навохта мешуд аз тарафи ромишгар рози худро ба шунаванда мегуфтанд ва ин оҳанги моро аъзои ҳакамон хуб баҳогузорӣ кард ва ба мо лоиқ дид ҷои ҳакамро. пас аз ғолиб омадан дар номинатсияи навозандагӣ ва соҳиб гардидани 50 000 сомонӣ мукофоти пулӣ, каримҷон ҳасанов аллакай бо истифода аз ин мукофот 3 оҳанги тозаро эҷод намудааст. ба мо ба маблағи 50 000 сомон доданд. ҳамин маблағе ки ба мо муяссар гардид, мо бо ин маблағ 3 оҳанги нав дар тамрини нав ва такмил додем. 3 оҳанги навро бо устодон, бо дастгирии аҳли санъат мо ин 3 оҳангро метавонем дар соли 2021 рӯи навор орем. афзалшоҳ сафарзода низ иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман буда аз рӯи номинатсияи сарояндагӣ ҷои дуюмро ишғол кардааст. ба андешаи ӯ дар раванди озмун дар номинатсияи сарояндагӣ таваҷҷӯҳ бештар ба мазмуни шеър, ҷазобияти шеъру суруд, оҳангҳо, истеъдоду иҷрокунандагӣ дода шуд ва рақобат миёни иштирокчиён солим буд. хеле душвор дурусти гап, зеро дар он ҷо ҳунармандони пурқудрат буданд ва албатта ҳар яке онҳо хуб месароиданд ва буд кам буд, шояд доварон кам буди онҳоро ёфтанд ки ба даври финалӣ нагузаштанд ва албатта ҳар як давре ки мешуд ин як ҳаяҷоне фаро мегирад, зеро душвор аст фикр мекунӣ ки ба хатобии роҳ надиҳӣ ва мо оҳиста оҳиста ба даври финалӣ баромадем.
дар соли равон ба озмун суруд ва оҳангҳои тоза эҷод, асарҳои нави композиторони ватанӣ, беҳтарин осори мусиқии классикии ҷаҳонӣ, намунаҳои олии мусиқии анъанавӣ, мақомхониву фалаксароӣ, инчунин овозхонии академӣ пешниҳод гардиданд. Озмуни мазкур барои дарёфти истеъдодҳои нав замина гузошта, шаффоф гузарондани даврҳои он барои дастгирӣ ва ҳавасмандии иштирокчиёни болаёқат имконияти васеъро фароҳам овард. Зульфия Раҳимзода, Камоли Маҳмадёр, Убайдуллои Сайвалӣ, Ахбор. дар олимпиадаи байналмилалӣ аз рӯи фанҳои математика, физика, химия, биология, география, забони русӣ ва таърихи ҷаҳон ки дар шаҳри Анталия, Туркия ба таври фосилавӣ баргузор гардид, 38 нафар таълимгирандаи мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқати шаҳри Бӯстон иштирок ва 23 нафар ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ ноил шуданд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқати шаҳри Бӯстон аз ҷумлаи муассисаҳои таълимӣ мебошад ки бо ташаббуси дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ташкил гардидуу фаъолият дорад ва дар он хонандагон аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз синфхонаҳои муҷаҳҳази фанҳои дақиқ, физика, химия, технологияи иттилоотӣ, китобхонаи электронӣ дар беҳтарин шароитҳо таълиму тарбия мегиранд. солҳои 2020-2040 солҳои фанҳои 20 соли фанҳои табиӣ, риёзӣ ва дақиқ эълон карда шудааст ва ин чиз фаъолияти мо омӯзгорони фанҳои табииро дучар менамояд. дар муассисаи таълими давлатии мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Бӯстон маҳфили химикони ҷавон амал мекунад ки мо бо ҳамроҳи хонандагон ба олимпиадаҳои байналхалқӣ ва ҷумҳуриявӣ тайёрӣ дида истодем. самараи шароитҳо ва шавқу рағбати зиёд ба омӯзиш аст ки соли равон олимпиадаи байналхалқии фосилавӣ аз фанни математика ки бо иштироки давталабон аз 70 мамлакати дунё дар кишвари Таиланд доир гардид, 45 нафар хонандагони муассиса иштирок карда, аз он 36 нафар ба гирифтани мақоми ифтихорӣ, 17 медали тилло ва 18 медали нуқра даст ёфтанд. ин навбат олимпиадаи байналмилалии дониш аз фанҳои математика, физика, химия, биология, география, забони русӣ ва таърихи ҷаҳон ки аз 3 ноябр то 12 декабр дар шаҳри Анталия, Туркия ба таври фосилавӣ миёни 12 давлатҳо доир шуд, 38 нафар таълимгирандагони мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқати шаҳри Бӯстон иштирок намуда, донишу маҳорати хешро нишон доданд. дар олимпиадаи байналмилалии фосилавӣ дар шаҳри Анталия давлати Туркия баргузор гардида буд. аз фанни химия иштирок карда сазовори ҷои аввал гардидам. ман зиёдтар аз фанҳои химия, биология, математика шавқи равониқи зиёд дорам ки мехоҳам дар оянда аз ҳамин фанҳоям дар олимпиадаҳо иштирок карда сазовори ҷои аввал гардам. дар олимпиадае ки ман иштирок кардам, масъалаи сеюм рақамаш буд ки барои ёфтани массаи формулаи кислоти сулфат кадом формуларо истифода мебарем. боз чанд грамм маҳлули 10% лозим аст ки мо аз кислоти хлориди калсий хлориди рӯҳ ҳосил кунем. ҳамаи ин масъалаҳоро мо дар синф гузашта будем аз фанни химия. барои ҳамин ман дар ин олимпиада сазовори ҷои аввал гаштам. олимпиадаи байналмилалии дониш дар шаҳри Анталия, Туркия аз фанҳои математика, физика, химия, биология, география, забони русӣ ва таърихи ҷаҳон аз рӯи синну сол вобаста ба таҳсил дар синфҳои ибтидоӣ ва болоӣ доир гардида, аз ҳалли масъалаҳо, суолу ҷавоб ва иҷрои шартҳо иборат буд. миёни довталабон аз 12 давлати дунё, хонандагони муассисаи таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқати шаҳри Бӯстон аз 7 фанни таълимӣ 3 нафар соҳиби ҷои сеюм, медали биринҷӣ, 8 нафар ҷои дуюм, медали нуқра ва 12 нафар соҳиби ҷои аввал, медали тилло аз ин олимпиадаи байналмилалӣ гардиданд. маҳина хоҷаева хонандаи синфи 4-уми Б муассиса аз хурдсолтарин иштирокчии олимпиадаи байналмилалӣ мебошад ки аз фанни забони русӣ соҳиби мақоми ифтихорӣ гардидааст. من از فنی زبان روسی به اولیمپیاد بین‌المللی اشتراک نموده سزاوار جای اول گرفتم. در آینده کوشش میکنم که باز به دیگر فنها به اولیمپیاد بین‌المللی اشتراک نموده نام مکتب را بلند بردارم. در المپیاد بین‌المللی اشتراک نموده سزاوار جای دوم گشتم. من مینداری خود را به پیشوای ملت میرسانم که به ما این شرایط را مهیا کردند.
маъмурияти мактаби президентӣ барои хонандагони болоиқати шаҳри Бӯстон дар чорабинии хотирмон бо иштироки омӯзгорону хонандагони муассиса барои дастоварди намоён, ғолибон ва иштирокчиёни фаъоли Олимпиадаи байналмилалиро бо сипоснома қадрдонӣ карда, таъкид доштанд, ки самараи таваҷҷуҳҳои давлатӣ ба соҳаи маориф ва таълими хонандагон аст, ки дар муассиса роҳбарияту омӯзгорони соҳибтаҷриба дар самти омӯзиши фанҳои таълимӣ, забономӯзӣ, ихтироъкорӣ ва оид ба эълони солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ диққати махсус зоҳир намуда, иштироки хонандагон ва дастовардҳои онҳо дар озмуни Олимпиадаи ҷумҳуриявию байналмилалӣ меафзояд. мавзӯи дигар, агар шудгори замин дар фасли зимистон ҳангоми ях будани хок гузаронида шавад, афзалияти бештар дошта то фасли баҳор ҳама гуна ҳашароти зараррасон несту нобуд мегардад. ин омил дар оянда барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ хеле муносиб арзёбӣ мегардад. кишоварзон бояд пеш аз шудгор кардани замин дар фасли тирамоҳу аввали зимистон кадом тадбирҳоро амалӣ созанд. Нуриддини Қурбон мавзӯъро идома медиҳад. барфи қабати болои замин имрӯз барои шудгор кардан ягон монеа ва зарар надошта, баръакс ба манфиат хоҳад буд. таъкид медоранд олимони Институти хокшиносӣ ва агрохимияи Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон. мо тавсия медиҳем, ки дар ин давра умуман аз температураи хок то дараҷаи 10-12 дараҷа хунук мешавад ва шудгори босифати замин гузаронида мешавад. аҳамияти шудгори, яъне ки босифат дар он аст, ки ҳоло дар қабати хок, дар қабати болои хок қариб 10-12 сантиметр барф паш кардагааст. ин бигем ки омиле мешавад, ки агар ки қабати поёни хок захира намӣ, яъне ки иҷод карда мешавад, ҳашароту зараррасон дар ин давра несту нобуд карда мешаванд. баъди иҷрои шудгори босифат мо тавсия медиҳем, ки яхобмонии ҳамин заминҳои обёришавандаро ба ҷой биёранд. ҳам ҳосилнокии заминҳо баланд мешавад, ҳам ҳашароту зараррасон аз замин несту нобуд мешаванд. имрӯзҳо барои шудгор кардани замин вақти хеле муносиб фаро расидааст. акнун хоҷагидорон метавонанд, ки ҳангоми дар қабати болои хок мавҷуд будани барф шудгорро ба роҳ монанд. ин омил имконият фароҳам меорад, ки ҳама гуна ҳашароти зараррасон, ки дар қабати поёни хок ҷой гирифтаанд, несту нобуд гардида, инчунин намии замин ба пуррагӣ то фасли баҳор захира гардад. олимони соҳа ҷиҳати риояи агротехникаи дурусти шудгори сифатноки замин бо хоҷагиҳо ҳамкориҳои судманд ро ба роҳ монда, таҷрибаҳои илман асоснокро дар амалият татбиқ менамоянд. пеш аз шудгор кардани замин бояд нуриҳои органикӣ тибқи талабот пошида шаванд ва ин омил имконият медиҳад, ки то фасли баҳор ғизонокии асосӣ ба хок омехта шавад. вақте ки шудгори босифати дар чуқури то 35 то 40 сантиметр, ҳатман пеш аз шудгор бояд ба ҳамон қитъаҳои замин мо бояд нуриҳои узвӣ ё маъданӣ бояд илова намоем. аз ҷумла поруҳое ки дар маҳал, албатта аз поруҳои маҳаллӣ, поруҳои нимпусида, пусида аст ва инчунин нуриҳои маъданӣ, аз ҷумла нуриҳои фосфорӣ ва калегӣ ҳангоми пеш аз шудгор агар ҳамроҳ намоем ба қитъаҳои замини шудгоршаванда, хеле барои нашъу намои зироатҳои кишоварзӣ дар фасли баҳор ё тобистон хеле муфид аст. олимони Институти хокшиносӣ ва агрохимия таъкид медоранд, ки шудгори босифати замин аз 35 то 40 сантиметрро ташкил медиҳад. дар сурати тибқи талаботи муайяншуда шудгор накардани замин, интизор шудани ҳосили фаровон аз имкон берун аст. бояд кишоварзони мамлакат аз обу ҳавои муносиб ва мавҷуд будани барфи қабати болои хок самаранок истифода бурда, шабона ва субҳи барвақт дар ҳолати ях будани замин шудгорро анҷом дода, намиро ба таври кофӣ нигоҳ доранд. Нуриддини Қурбон, Аҳлиддини Карим, барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. хонободу сарбаланд бимонед.